24 апрели соли 2023 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рафти корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи сеюми татбиқи лоиҳаи таҷдиди қитъаи Қизилқаъла Бухтар, идомаи роҳи автомобилгарди Душанбе Бухтар ки 9/10 километрро ташкил медиҳад шинос шуданд. шоҳроҳи мазкур дар заминаи татбиқи ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ бунёд гардида дар навбати аввал бештар аз 75 километр шуруъ аз шаҳри Душанбе то пули дарёи Вахш воқеъ дар ноҳияи Хӯросон таҷдиду навсозӣ ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта буд. анҷоми тадбирҳои роҳсозӣ дар марҳилаи якум ва дуюм хеле хуб ба мушоҳида расида, сокинони вилояти Хатлон ва дигар меҳмонони аз ин роҳ сафаркунанда истифода ва баҳрабардорӣ карда истоданд. акнун дар марҳилаи навбатӣ бо дастгириҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи лоиҳаи таҷдиди қитъаи Қизилқаъла Бухтар, роҳи автомобилгарди Душанбе Бухтар бо назардошти васеъкунии роҳ дар 4 хати ҳаракат дар муҳлати муайяншуда мавриди истифода қарор мегирад. роҳҳо тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳамдигар пайваст мекунад. мо ҳозир дар шоҳроҳи Душанбе Бухтар истодаем, ки дар арафаи анҷомёбист. дар ин роҳ рафту ои мошинҳо чӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ва чӣ дар ҳудуди берун аз он ба кишварҳои хориҷӣ тавассути ин роҳ мардум раво мекунанд. дӯстии байни халқҳо ба воситаи ин роҳе ки васлгари дилҳо ба шумор меравад боз ҳам мустаҳкам мешавад. имрӯз бо шарофияти асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам ҷаноби Эмомалӣ Раҳмон, мо ин раҳҳои васеъ, роҳҳои хушрӯро мебинем, ки дар наздикии деҳаи мо сохта шудаанд. роҳҳои одамгузар, мошинҳо бемалол рафтуо мекунанд, роҳи пиёдагардон гузаштан аз ин тараф ба он тарафиро, ин ҳама шарофияти истиқлолият ва шарофияти муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдат мебошад. мо шукрона мекунем, шукронаи тинҷӣ мекунем, шукронаи амони тинҷӣ мекунем, ки бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдат ҳамаи ин ба даст омадааст. ноҳияи кӯчониён яке аз ноҳияҳои калонтарини вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. бисёр роҳҳои ноҳияи кӯчониён роҳҳои байналмилалӣ мебошанд, ки роҳҳо асфалтпӯш карда шудаанд ва бо тамоми қонунҳои давлатӣ ҷавобгӯ мебошанд. дар сохтмони роҳи мазкур фармоишгари татбиқи лоиҳа ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати CTI ва пудратчии ширкати Дай Ниппони кишвари Ҷопон корҳои босифати сохтмониро ба анҷом расонида истоданд. муҳлати татбиқи лоиҳаи мазкур бештар аз 22 моҳро ташкил медиҳад. сохтмончиён бо имкониятҳои хуби маблағгузорӣ дар доираи амалишавии лоиҳаи мазкур махсусан ёддошти тафоҳум ва созишномаҳои грантӣ бо маблағи умумии 31 миллиону 829,4 ҳазор доллари иёлоти муттаҳидаи Амрико бунёди роҳро бо ҷавобгӯи талаботи меъёрҳои стандарти ҷаҳонӣ мавриди истифода қарор хоҳанд дод. яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардани ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. яъне ки ба давлати транзитӣ табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар амсоли ин имрӯз мо метавон мисол овард ноҳияи кӯчониёнро, ки бо дастгирии пешвои муаззами миллат ҳамин роҳ аз роҳи шоҳроҳи Душанбе Бухтар аз навсозӣ шуда, пештар ин роҳ бениҳоят паҳнои хурд дошт. аз сабаби паҳнои хурд будан ва яктарафа будани ҳаракати воситаи нақлиёт ҳар гуна садамаҳо рух медоданд, ба миён меомаданд, ки имрӯз боиси хушнудист. бояд қайд кард, ки роҳ аз ду тараф шудагӣ ҳаракати нақлиёт дар ҳар самт бо худ ҷудо карда шудааст. ҳоло бошад корҳои мунфашкунӣ ва барқароркунии роҳ идома дорад. чароғонкунӣ низ ба роҳ монда шудааст, ки ин бениҳоят барои ҳам пиёдагардон ва ҳам воситаи нақлиёт бениҳоят муҳим ва бомаврид мебошад. ин роҳ ба тамоми стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ буда дар чораҳа чароғакҳои роҳнамо монда шудааст, ки ҳам барои пиёдагардон ва ҳам барои воситаи нақлиёт ҳаракати нақлиёт ва ҳаракати пиёдагардонро ба танзим медарорад. бо чашми сар дида истодаем, ки як роҳе ки чандин солҳо як роҳи бисёр танг буд, рафту омад бисёр вазнин буд, имрӯз як хобу хаёл, як афсонае буд, ки имрӯз ба ҳақиқат табдил ёфтааст. албатта ин роҳ бо заҳматҳои шабонарӯзии
ҷаноби олӣ ин роҳҳоро сохтанд, заҳматҳои бисёр шабонарӯзӣ роҳро сохтанд, имрӯз ба ҳақиқат табдил ёфт. роҳ ҳоло идома дорад ва ба наздикӣ ба ин роҳ ба истифода дода мешавад. аз ду тараф пиёдагард озоду ором рафта мешавад. дар ноҳияи кушониён шоҳроҳи бохтар душанбе ки миёнаи ноҳияи кушониёнро бахусус ҷамоати моро убур мекунад, ба ҳамаи мардум маъқул аст. ин роҳ фосилаи вақтро бисёр кӯтоҳ кард ки дар муддати кӯтоҳ ба душанбе рафта метавонем. он чӣ ормонҳои мардуме ки дар тӯри солҳо буд ба ҳақиқат наздик шуд. ба муддати кӯтоҳ ин роҳ супурда мешавад ва тамоми мардум, аҳли зиёд, тамоми аҳли ҷамоатчигӣ аз ин сиёсати созандагии ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон розиянд ва мо аҳли зиё чун инҳоро мебинем тарафдори сиёсати пеш гирифтаем албатта ва хурсанд аз он ҳастем ва аз номи ҳамаи мардум миннатдории худро аз номи ҳамаи аҳли ҷамоатчигӣ ба хизматҳои шоистаи ин марди хиратманд, ин марди созанда мерасонем ва доимо дар пайи ободии ватан ҳастем ва шукргузорӣ мекунем. тавре иттилоъ доданд паҳноии роҳ аз 24 то 26.5 метрро дар бар мегирад. аз рӯи тарҳи бунёди роҳ дар таҷдиду аз навсозии ин самти ҳаракат якчанд пул ва гузаргоҳу роҳравҳои алоҳида барои пиёдагардон хобондани қубурҳои қутрашон гуногун дар сатҳи ҷавобгӯи меъёрҳои талабот ба анҷом расонида мешаванд. аз рӯи иттилои мутахассисони вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, корҳои лоиҳакашӣ ва сохтмонӣ бо маблағҳои пешбинишуда ҷараён гирифта анҷоми корҳои бунёдӣ тибқи шартнома дар муҳлати муайян ба анҷом расонида мешавад. аз ин роҳ 7.9 километраш ба ноҳияи Кушониён ва 1.3 километри дигар ба шаҳри Бухтар марбутӣ дорад. ҳадафи асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо бунёди чунин роҳҳои хушсохти замонавӣ ин беҳтар гардонидани хизматрасонии нақлиёт, интиқоли молу маҳсулоти гуногун аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба пойтахти мамлакат, фароҳам омадани ҷойҳои нави корӣ дар давраи сохтмонӣ, беҳтар кардани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ арзёбӣ мешавад. дар ҷараёни амалишавии лоиҳаи бунёди роҳ садҳо нафар сокинони вилояти Хатлон бо шуғл фаро гирифта шуда бо маоши баланд ҳавасманд гардонида мешаванд. зиёда аз 1 сол шуд ки дар сохтмони ҳамин роҳ кор фаъолият мекунем, маоши нағз мегирем. раҳмат ба ҷаноби олӣ ки ҳамин хел сохтмонҳо ба мо ташкил кардану мо рӯзгормонро пеш мебарем. зиндагимон хеле пешрафта. назоратчиҳо ҳастанд, прорабои нағз дорем, ҳамаша назорат карда баъд сифати аъло ки шуд корро мо пеш мебарем. як сол шид ҳами сохтмон кор мекунем, маошмон нағза 4000 оила, вазифа дуретгарӣ, шароит соз на 3 вақт худ метиҳам. дар таҷдиду бунёди роҳи мазкур 19 нафар мутахассисони хориҷӣ ва 379 нафар мутахассисони маҳаллӣ фаъолияти пурсамар карда истоданд. барои сифатнок ва дар муҳлати муайян ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ 83 техника ва механизмҳои пуриқтидори сохтмонӣ ҷалб карда шуданд ки аз ин шумора 32 воситаи нақлиётро, мошинҳои калони борбардор, 6 экскаватор ва соири дигар техникаҳои роҳсозӣ ҳамчун василаи сохтмону хизматрасонӣ истифода шуда истоданд. 2021 April. мо шаҳрномаи ин лоиҳаро дар 21 апрел 2021 сол оғоз гардондаем ва лоиҳаи мо 2 сол давом мекашад то 2023 моҳи июн. лоиҳаи мо пас аз дарёи вахш то шаҳри Бохтар, яъне 9.2 километрро ташкил медиҳад. лоиҳаи мо аз 2 қатор вобаста аст. не ки аз сабабе ки дар лоиҳаи мо якчанд дигаргуниҳо дароварда шуданд, дар ҷойҳои махсус мо раҳомонро кушод кардаем. тавре ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд. айни замон корҳои сохтмонӣ хуб ҷараён дошта аз рӯи маълумоти мутахассисон 172375 метри мураббаъ қабати поёнии якуми роҳ
111,000 метри мураббаъ, қабати поёнии дуюм ба анҷом расонида шуда 87,000 метри мураббаъ қисмати болоии асфалт ва 83,000 метри мураббаъ қабати дуюм низ асфалт гирифта шудааст. Дар қисмати роҳи пиёдагардон 7100 метри квадратӣ корҳои заминӣ, 12650 метр бунёди канорасангҳо, 6670 метр сангҳои канорӣ, 2900 метр панҷараҳои муҳофизатӣ, 9170 метр ҷӯйборҳо дар шаклҳои гуногун бунёд карда шудааст. Дар ду канори роҳ новаҳои обпарто, 18 қубури обгузар гузошта шуда корҳои равшаннамоӣ дар 6 қитъа бо дарозии 4 километр ба анҷом расонида шудааст. Айни замон тибқи лоиҳаи сохтмонии пулҳои рақами 15 ва 16 ба охир расида барои истифодабарӣ омода карда шудааст. аз рӯи маълумоти ниҳоӣ корҳои сохтмонӣ дар масири мазкур то охири моҳи майи соли ҷорӣ пурра ба анҷом расонида мешавад. аз рӯи таъкиди пешвои муаззами миллат корҳои сохтмонӣ дар роҳи дорои аҳамияти байналмилалӣ бояд бо сатҳу сифати аъло ба итмом расида садсолаҳо барои сокинон ва меҳмонон хизматрасонӣ кунад. масири мазкур аз 4 хати ҳаракат, ҳар кадоме иборат аз 3.5 метр ба 2 самт бо пойдеворҳои бетонӣ қисмат карда шудааст. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз корҳои анҷомёфта ба меҳнату заҳмати мутахассисон ва бевосита коргарон баҳои баланд доданд. дар масофаи қитъаи Қизилқалъа Кӯшониён Бохтар ки 92 километрро дар бар мегирад, 2 пул, 8 истгоҳ, 16 қубури обгузар, 18000 метри мураббаъ роҳи пиёдагард ва гузоштани аломатҳои ишоравии ҳаракати роҳ дар қитъаҳои гуногуни он ба иҷро расонида мешавад. дар вусъати корҳои созандагӣ мутахассисони тоҷик дар ҳамкорӣ бо мутахассисони кишвари ҷопон меҳнати босамар карда истоданд. тавре сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ишора намуданд роҳи автомобилгарди Душанбе Бохтар ҳамкориҳои иқтисодии минтақаи Осиёи марказиро бештар намуда Тоҷикистонро бо Туркманистон, Афғонистон, Эрон, Покистон ва бандарҳои баҳрӣ пайваст мекунад. ин шоҳро василаи хуб дар ҳамлу нақли молу маҳсулоти гуногун мегардад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар замони соҳибистиқлолӣ ҷиҳати раҳоӣ аз бомбасти коммуникатсионӣ корҳои чашмраси роҳсозӣ ба анҷом расонида аз ҷумла дар ин давра дар гӯшаву канори мамлакат ҳазорҳо километр роҳи байналмилалии мошингард, дар масофаи бештар аз 220 километр роҳи оҳан, зиёда аз 237 пул ва 5 нақби бузурги мошингузар бунёд карда шудааст ки сокинони мамлакат аз онҳо хуб баҳрабардорӣ карда истоданд. тавре сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ишора намуданд ҳамин гуна лоиҳаҳои бунёди роҳ бо ҷалби сармоягузории давлатӣ идома ёфта ба 4 гӯшаи дунё роҳҳои ҷавобгӯи стандартҳои давлатӣ бунёд карда мешавад.